салом алейкум дӯстони азиз, субҳ ба хайр. Ҳама каса хуш омадем ба канали оилавии мо. Дӯстони азиз, имрӯз субҳи ҷумъаяст, рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак боша. Худованд чӣ мушкилӣ дорен, чӣ нияте дорен, чӣ орзуи дорен, ғариборо ҳамеша дуошона мустаҷоб гардонад. дари рӯзи саиди ҷумъа, дари моҳи мавлуд, гуноҳҳои ҳар яки моро худованди меҳрубон бубахша, ҳамеша тоат ибодатҳои моро ба даргоҳаш қабул куна. ба ҳамаи шумо рӯзи саиди ҷумъа муборак боша. Дӯстони азиз, саҳар қатъи насар кардам авқоти субҳонаи мо гречка, шир. авқоте ки ҳамаи дӯстдоштаи кӯдакои маҳай тез ман ҳамин тайёр мекунам. Ба гречка худаш чӣ қадar фоиданок ай. Ҳамин чи сахтиам ки тиям бо ягон хел шириам тез мекунам. Инҷо Зайнабҷон хурдестай, завтракадестай ва ай маска гирифтаги мо беҳад мода маъқул шудагиай. Ай маска дохтум дурнушда. Ва як гапи ҳами подписчика ҷавобша метим ки влогтонда гуфт бисёри бад вообще видеотонда бисёри бад гап мезанед. Видеода агар гап назанӣ, влог намешава, барое ки мо бояд дар влогомон гап занем. Агар ки музикаи холӣ монӣ, бо гапшона меёванд ки влоготон музикаи холӣ маъне надорад. Овоз монӣ мегӯям бисёри бад гап задем, намедонем ки чӣ хали снимат чом кунӣ. Навораи мо берецепт нестай. Ҳамеша ҳамаи рецептое ки худам ки тайёр кардагиам баъд дар канал мепартом. ҳатман тамошо кунед. Лекин ҳама рецептош точ ба точай. ами чизои ман як чи ёд мегирам ва хеле хурсанд мешавам. тамошо кунем. раҳмат барои лайкотон, барои суханои нағзтон. Пирашки с капустой ҳастайку. приправа намак бо отдельни пирашки жарения мекунам. Иҷода картошка ҷӯшон дестам. Якта пиёза сирх карда гирифтам. Дар даруни картошка меандозам. иҷода инамха капустара жарид кардам. Инамха мешава тамом. Қатъи пиёза иҷода. картошка мина тайёр шудагиай.
пиёза қатиш меандозам, жарини пиёза тамом. 2 намуд пирашкӣ мешавад. این بهار از غمی من آگه بود، چشم بر ماتمی من همراه بود. عشق چون رود زرافشانم رفت، پدرم رفت، پدر جانم رفت. عشق چون رود زرافشانم رفت، پدرم رفت، پدر جانم رفت. نیست باور که پدر جان بسپرد، پدرم را پدرش نزدش بود. نیست باور که پدر جان بسپرد، پدرم را پدرش نزدش بود. беҳадомаза инам қашмонда хела буд. Якум бор видео кардам, пуртар буд, хурданаша айни ваё ина ранги ҳамо гуфти чизо ки рекламагӣ омадай. Ха ина такаш нами рецепти мара бикне, пушаймон намешавед. Мулоим мешавед, ина мулоим мешавед. ман ха живой зувоқати гуфтум бикнам, шумо тамошо кунед. беҳад мулоима ина. ина ина ихе мекинда же маълума ина. ҳамин чизи мулоим бо чӣ мешава? беҳад хушрӯ омадага и капустия. ина тесташа бинед. хамираш беҳад воздушни аҷоибот. пушаймон ҳамешин айн намуд. инами зиверабоя тайёр кардам. томат қатӣ, томатои инами банкагиё ҳаст кунам халира 2 қошиқ гирифтам, қаош андохтам. баъд як чизнока майда реза кардам, укроп, намак, мирч, камтарак приправа будам, хали приправаи пачкагӣ для плов навистагия. не ай ҳамин дохтум дринҷда ҳархе хали алафако майда кардагия. ай ҳами қараки дига андохтумаш. беҳад аҷоибот хали зерабой шуд. вай барои одамое ки зерабой надоранд. ин зерабое ки вақтша пирашкӣ мехӯрдем раҳуруда, ина пирашки тамом шудиса зерабои ман нав тайёр шуд. успед накардам то ира тайёр кунем ки дига кӯдако хӯрдаисиам ба маза шуда гуфтам. анам хел мегирем, тар мекунем, мехӯрем ва мо иштиёи таом беҳад болаззат омадагия. касе ки хӯрдестай
ба шумо ҳам иштиёи таом ва касе ки накардаге ҳатман тайёр кунем беҳад пирашки бо лаззат. дӯстони азиз, омадем ай магазин омадам и абзорро барое ки бисёр абзори продуктови интересни одамода барое ки мо да дига давлатем бо ҳамхали чимон додан гирифтем мохе аймдандар мо мегирем бо будай ки намхали 5000 тенге да харид мекунӣ 33 та приз будай ҳар ҳафта то 5000 боло гӯёда падаркошнем холодильник, кондитсионер, сковородка, блендер, тифал будай. Инам хачи падарка доштай 5 чиз. Харитои мо инам хали печена гирифтам. Смайликай барои гудакон. Интересни барои Зайнаба. Небинед? Афтакша. Нем Зайнаб ханди сажда дора ки ман сёмкама буд кунум ба и бихра. Қанди вечера гуфтан нахрен. Нагирифтам дига вечер айни намудуш гирифтам. Иш намедонам чи хели боша ки ва ягуфтан ки нахрен. Ягон чи медонистиян ягон спирт дошта боша нахӯрдам дига ай гирифтам. Ина иш қандини хали вай барои гудако ам хали нағз мебинан гирифтам. Колбаса гирифтем ба гуфтан ки нархора ба сомонӣ наген, мо дар рубл бигем, ман дар Қазоқистонам ва ё хиёлшон ки ман дар Россияем ба сомонӣ гуфтестам хандовар шуда ишон хали ин хандашон гирифта ки нахор нархои российския ба точки бигӯи мо дар Қазоқистонем мо тенгея нек тенгера намефаҳмам бисёри одамо ай Тоҷикистон бисёр одамо гуфтанд ки нарх навои Қазоқистона мо да бигӯем ки мо бифаҳмем чандай барое ки ягон блогер дар Қазоқистон нестай нарх навои Қазоқистон ака бо дигар хелай фарқиятш калонай ин авози гречка дар Қазоқистон 10 сомон килош 10 сомон ай намиҷа дар яхе магазинош ҳастай 13 сомон 15 сомон ҳоз бонем ирӯз аксия шудай дар ҳами скидка шудай 10 сомонӣ 2 кило гирифтам. Сомонӣ мегум, аммо одамои рубл медонистагиорам уже хичо мефаҳманд чандай. Барои рубл дар Тоҷикистон бо баланд шудестай. Ина шакар 9 сомонай мода. Иҷада 9 сомонай. Не 9 сомона мешава. Нарх наво ба шумо агар интересни бошад дар комментария нависен ҳатман влогои оянда нишон метиҳам барое ки влог дуру дароз мешава бисёри одамода намефорай хеле влогои дарози бемаънӣ меган барои ҳамин мо коротка ясна гуфти гапо кардем ба ҳамин влога ба охир мерасонам то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.